ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастае ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристодан ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависем ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба саи мо рӯй. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунед, айн нархҳои мошинои мо бохабар шавед. Навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ ҳастаи баъдро грузовой газел бизнес ҳастае ки соли бароишаш 2012 солае ки сайстани беҳтаринай. мотор сотка инжектора мега, коробкаш механикай, сайстани мошин бе ниҳоят тоза, бе расход. мошина нав ай Москва овардиян. дарозии будкаш мега 420 мегад, мотор мегад, сотка инжектор, пробегаш кама мега 140,000 пробег гаштаги ҳастае ки мошин бе ниҳоят тоза, мошина ай Москва ба ҳамин қарибӣ овардиян. срочно мегад сум далкора мефурӯшем бо нархи 65,000 сомонӣ. бо арзонӣ хуб мешавад. номерои Тоҷикистон ва номерои Россия аст. дар ин номерошон WhatsApp пайваст доранд. 2012 ки дӯстони азиз, мошин бе ниҳоят тоза, бе расход мега, соҳибшон қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. ба кадоми шумо хеле мошинои грузовой газел ки лозим астай, на рақамошон навистага аст, ҳам Тоҷикистон ва Россия метавонед ки пурра маълумот чагиред. мошин мегад бе расход, бе ниҳоят тоза. хоб шумо агарам хали мошинои майда, мошинои боркаш, хона, замин, чизе ки набошад барои фурӯхтан, марҳамат сурат маълумот чароӣ кунед, мо инамихе эълонда мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдрон ВАЗ 2107 ҳастае ки соли бароишаш 2003 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. абё мотораш 6 литри простой, коробкаш механикай, мошин мега дар ҳолати хуб техникӣ қарор дорад. мошин бадор камбудиш амина ки кам пусидагӣ дора мега, дигар маҷур 100%. мошин як даст кардага, як дедай кардага, ки дӯстони мошин як даст гаштаги аст, кам пусидагӣ дора, дигар ҳама ҷош мега 100%. мотор мегад беҳтаринай, балмош средняй, 5 моҳи дигар мегад ҳуҷҷат дорад. дӯстони азиз, ки мошин хеле хеле састаи, фақат ҷои пусидагӣ кам дорад. аккумулятор мегад пачкай, мошина мега як даст кардага аст, як ай дедай мегад, яъне ки мошин амихел мондай. хоб баллон мегад 80%. бадуни азиз, яъне ки сайстани хуб, фақат ами ҷои пусидагиаш мегирин, як сиусу мекунед, тамом. нархи мошина 10,000 сомонӣ гуфтаам, бо арзон ам мешавад. мошин бошад қарор дорад дар ноҳияи Хуросон. номерои Тоҷикистон ва номерои Россия дар рақамошон имо васа пайваст дорам. номерои мегафоншонам кор мекунад. арзон кадар метия мега, мошин як даст гаштаги аст, марҳамат тамос гирем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдрон BMW 3 Series ҳастае ки соли бароишаш 2003 солае ки бензини холияй. абё мотораш 2.5 литрай, турбо дорад. дӯстони азиз, коробкаш автоматай, сайстани мошин мегад беҳтарин сайстани вагон. мошина мега нав ай наздикӣ мега, хумон ай Германия овардем. 4 диска, 4 балонаи пачка, кондитсионер, электропакет, мултирул, обогрев сидене, кожани салон, задагӣ пушидагӣ надорад. мошин бадор ай Германия, як даст гаштаги астай. мошин мега бе ниҳоят тоза, ҳамаи чизош мегад кор мекунад. кожани салон, яъне ки 4 электропакет, кондитсионер, баллон ҳамаш тоза, яъне ки мошин мегад ягон сомон расход надорад. нархи мошин мега хай қиматра, яъне ки мо сум наркура мега барои арзон када метия мегад 42,000 сомонӣ. бадуни азиз, срочно мегад сум наркура, яъне ки бо нархи арзон фурӯхтесем. бо аз 42,000 сомонӣ мега бо арзон мешавад. мошин бошад қарор дорад дар территорияи шаҳри Душанбе. ба кадоми шумо ки маъқул аст, номерои най мегафон шуда имо WhatsApp дорам ва номерои Россияшон кор мегад. тоқа номери холияи Россия дар Тоҷикистонаш бошад имо WhatsApp пайваст доранд. кадоме ки мехарам мегад арзон мекунем, марҳамат мошини срочнай занг занед. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдро Mercedes-Benz C-класс C-чка цвети серебристи соли бароишаш 1995 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. абё мотор 1.8 литр, коробка механика, ҳолати мошин мегад беҳтарин. 4 диска дорад, 4 балонаи 90%, 80%, салон тоза, электропакет, мошин мегад нахадо омада аз пеш бина мега савдо мекунем. мошин қарор дорад дар ноҳияи дӯстӣ, яъне ки ноҳияи Ҷиникол мешавад. ҳозира номаш ноҳияи дӯстӣ.
нархи сечка 40,000 сомония ки барадорон бо арзон ом мекунанд омада бинем мега савдои хуб мекунанд ба кадоми шумо ки маъқул аст номерошро мегафона 40,000 сомонӣ савдош мега дар назди капоти мошин марамат тамос гирен шумо дар магар амхали мошинаи фурӯшии хона замин квартира ягон техника чизе ки барои фурӯхтан набошад марамат сурат маълумот чороӣ ки мо дар видеои оянда ин намехе рекламада мегузорем аз шумо хоҳиш ки лайкора мони дарек надорем ва навора подлиса кунем мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон ваз 2107 фаслаки соли бароишаш 2007 солаки бензини холия судиш фурӯш объем мотораша 1.7 литр инжектор гуфтааст коробкаш механикаи саистани мошин мегӯяд бениҳоят тоза мошин мегӯяд тоқа бензин кати гаштаги аст 4 та балони нав 4 диска салон тоза магнитофонамаш кор мекунад мотор бениҳоят тоза мошин мегӯяд дуруни шарда гаштаги аст мошин мегӯяд хеле ягон дурунои қишроқ ки мисол чида гаштаги аст бениҳоят мегӯяд тоза неки ҳуҷҷатҳои мошин бучидагиа срочно мега сум дар кори мошина мефурӯшад бо нархи 18000 сомонӣ бо арзон мешавад ки 2007 соли тоза солои нав астай ва мошин мегӯяд бе расход бе камбудӣ як ҳуҷҷат мекунӣ мега мошина ҳай мекунӣ нархи мошина 18000 сомонӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе ба кадомитон маъқул барадорон ина номерошро мегафона кор мекунад дигар маълумот гирен дастгирӣ карданатона фаромӯш накунед мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон дайво матиз аст ки намхали светои золотисти соли бароишуш 1998 солаки бензин газ дорад кор мекунад объем мотор 1 литри простой коробкаш механикаи саистани мошин нахаду мошин 5 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад мотор соза мегӯяд хоб мошин мега хай срочно мефурӯшем бо нархи 16000 сомонӣ омада аз пеш бинем мега хай маълумотро дӯстони азиз пурраи бад нест барои ҳамин яъне ки як бор дига маълумотша мегирен моторша мега зубор нав кадаги аст мега хай бо занг зада пурса не ки илтимос кадаги ки беҳуда мега занг назана фақат одамони харидор мошин дар шаҳри истаравша тарафи хуҷанд мешавад яъне ки шаҳри уротепа нархи мошин 16000 сомон номери вавилоншон мондагиа марамат дига маълумотша гирен агар шумо ягон мошини дига харидани бошад дар комментари нависед кадом марка кадом солош мо албатта ҷудо кардан шумо мемонем фақат шумо сабр кунед яъне ки лайкотона монед ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон дайво тико аст ки намхали светои сафед соли бароишуш 1994 солаки бензини холия судиш фурӯш объем мотор 1 литр коробка механикаи саистани мошин мегӯяд нахаду ҳолати миёна мошин соза мегӯяд ки ҳолати миёнаи яъне ки хуб инам хел гуфтаи соҳибшон хай балонош средня дискаоша мошина моҳкам мекунӣ хай мелечо камкам уже кор дорад не ки баъзе ҷошо краскаш безиб шудаги аст як краска мекунӣ ина мелечока кор дорад нархи мошина 8000 сомонӣ гуфтаам бо арзон мешавад одамони харидор мега аз пеш омода бинен 94 сол 8000 сомонӣ савдо мешавад тоқа дар назди капоти мошин бошад дар шаҳри панҷакент қарор дорад ба кадоми шумо агар маъқул бошад номерошро мегафон астай метавонед ки занг зад рафта бинед савдо кунед ҳаштум мошини фурӯшӣ аст баъдро опел астраҷа аст ки дар кузофи караван соли бароишуш 1999 солаки бензин газ дорад кор мекунад объем мотораш 1.6 литр коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад раднои краскаи намихел 4 та дискаҳои рамашка 4 балонаи 80% салон тоза мошин нахадо мега магнитофонамаш кор мекунад мошин сози намихел сайсени нағзай нархи мошина мега 36 та мега бо арзон мешавад омада бинен яъне ки мошин нархш арзоне ки 36000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад ба кадоми шумо ки маъқул аст номерошро мегафон навистагӣ мошин дар пойтахт шаҳри душанбе қарор дорад метавонед занг зада пурра маълумотоша аз соҳибашон гирен шумо дам агар хали мошино боша барои фурӯхтан метавонед ки сурат маълумот чороӣ кунед эълонда албатта мегузорем мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон опел вектра аст ки опел вектра соли бароишуш 1994 солаки бензин газ сардаш кор мекунад объем мотораша 1.8 литр гуфтааст соҳибшон коробкаш механикаи мошин мегӯяд нахадуай мега созай 4 та дискаҳои рамашка 4 та балонаи 80% як сола ҳуҷҷат газ бензин кор мекунад чашкаош мега варид надорад нархи мошина 20000 сомонӣ гуфтаам бо арзон мешавад вариантҳои алиши ҳам астай ягон дайво ласети боша мега алиш мекунем хай бо дигараша мегӯяд
яъне ки маслиҳат мекунем. Мошин мегӯяд 100% намхали раднои краскае. Мошин бошад дар ноҳияи Хуросон қарор дорад. 20,000 сомонӣ. Кадоме ки сумкати мехарад омада аз пеш бинад муомила мекунем. Кадоме алиш мекунад тоқа ласетикати. номерошон тисела ба кадометон маъқулай маромат срочно тамос гирем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи ба дрон хундаи старексае ки мошинаи мусофиркаш соли бароишаш 2001 солае ки судишвориш дизелае. Объем мотораш 2 литраи коробкаш механикае. мошин мега дар ҳолати хуб қарор дорад. мошин ба дрон хай на зури зурай на безеби басаре ки мобайн средни сайстенаи молати хуб дар мега соҳибшон. 4 дискаҳои худаш 4 блонаи 60% с камераи кор шудааст. раднои краска магнитофон ҳамаш кор мекунад. мошин на хадо мекунад, нашод задаги пуштагӣ нагуфтиянд, ҳуҷҷатшам ягон маълумот нест, хадовойшам нагуфтанд. барои ҳамин сета ҳамин чӯшам нагуфтанд, инаша пурсида мегирем. нархи мошина мега 25000 сомонӣ гуфтесиян бо савдо ҳам мешавад. омада аз пеш бинед мегӯяд, яъне ки чӣ камбуду надор ҳамаша фаҳмода метиҳем ва арзона мекунем. мошин бошад қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. номерошро бардоред, мегафон аст, маромат дигар маълумоти пурраша аз соҳиби ҳамин старекс гирем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи ба дрон Opel Astra F аст ки дар кузофи караван светои сафед соли барои 1997 солае ки бензин газ сардаш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литри простой, коробка механикае. ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин мошин. мошин мегӯяд омада аз пеш бинед мегӯяд, баъд сонӣ мегӯяд савдо мекунем. мошин мегӯяд бе камбудӣ, ҳамаҷо 100% аст, яъне ки маълумот додагӣ нест. мошина мегӯяд тоқа аз пеш омада бинед, ба телефон мегӯяд савдо накунем. нархи мошин 32000 сомонӣ бардорам, бо арзон мешавад. балонаш шудааст, калпак, раднои краска, магнитофон, яъне ки люк ҳам дорад. мошин 100% сафед ами хел тозаҳак. дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ қарор аст. 32000 сомонӣ бо арзона мешавад. маълумоти пурраша аз номерои тисели пои омода гирен. аз шумо хоҳиши баъдрони муомилаи ки ба дрон лайкотон хеле аз сустай, лайкора гузоред, навора дар ватсаби мо падилса кунед. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи ба дрон Mercedes-Benz C-класса ки сечкаи сафед соли барои 1995 солае ки бензин газ ҳардаш ҳастаи кор мекунад. объем моторша 2 литр гуфта соҳибшон. номеро транзит 4 диска 4 блонаи нав дорад. салон бениҳоят тоза, мотор хуб аст мегӯяд, электропакет, яъне ки ҳамаш 100% мегӯяд. омада мегӯяд мошина аз пеш бинед савдо мешавад. нархи мошина 40000 сомонӣ гуфтесиянд, бо савдо ҳам мешавад. мошин бошад дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ қарор дорад. ба кадометон маъқул аст, инашам номерои тисел аст, кор мекунад. мошина мегӯяд хеле дасти як одам гаштагӣ аст, мошин нахадо. ба кадом бардори ки мабоду маъқул аст, маромат дар рақамошон тамос гирифта пурсен. шумо дамагарам хали мошинаи фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан набошад, сурат, маълумот, адрес, номери телефон, нархи ҳамун хона, мошин нависед, моам хе рекламаш мекунем. ин бо 12 мошини фурӯшии мо. то видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.